келини ҷойдорӣ ин намоишномае ки рӯзи гузашта дар театри мазҳака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ба намоиш гузошта шуд. мавзӯи намоишномаи мазкур хонадоршавӣ, интихоби келин аз тарафи волидайн, берозигии фарзанд, муноқишаҳои оилавиро дар бар мегирад. мана имрӯз барои ҳунармандони театр боз як ид аст, боз як рӯзи хушнудист, зеро ки боз як намоиши нав дар саҳнаи ҳунар тавлид ёфт бо номи Келини ҷойдорӣ аз рӯи асари Нурулло Аббосхон ки он бо жанри маслакии миллӣ рӯи саҳна гузошта шудааст, омода шудааст ва мо омодаем ки вақте ки иҷозат мешавад барои ба намоиш гузоштани намоишҳои театр барои тамошобин ва барои тамошобинон боз як тӯҳфаи идона намоиши навро пешкаш мекунем. сӯжаи худи намоиш дар он аст ки як оила берозигии писар, берозигии фарзанд, як деҳқондухтарро келин мекунанд ва дар ин замон нофаҳмиҳо, якдигар нофаҳмӣ, яъне хислатҳои онҳо ба ҳамдигар мутобиқ нестанд ва бисёр як нофаҳмиҳо мешавад ва дар охир албатта боз як чӣ гӯям дар охир боз дигаргун мешавад. барои ҳамин ин дар бораи чӣ тавр хонадоршавии ҷавонон аст ва дар интихоби келин, яъне арӯс чӣ бояд кард, яъне муносибати хушдоманд бо келин бояд чӣ хел бошад ва муносибати шавҳар бо келин бояд чӣ хел бошад ва ҳамаи ҳамин он чизое ки аз худи ҳаёт гирифта шудааст, мо онро рӯи саҳна овардем. Хуштоманд соҳиби ду келин асту ҳардуи келинҳояш маълумоти олӣ доранд. модар тасмим мегирад писари охиринаш ба духтаре хонадор шавад ки маълумоти олӣ надошта бошад, чунки келинҳои калонӣ писандаш нест. келинҳояш низ байни ҳам муносибати хуб надоранд. келини калонӣ ба модар акси писари хурдиро нишон дода мегӯяд ки писараш дӯст дошта дораду бо ӯ мумкин хонадор шавад. модар ба ғазаб омада писарашро ба зудӣ даъват мекунад. баъди писар омадан модар вазъиятро мефаҳмонад ва мегӯяд ки ният дорад то деҳқон духтареро келин кунад. писар бо хоҳиши модар розӣ намешавад. модар ба писараш таҳдид карда таъкид менамояд ки агар ба духтари интихоб кардааш хонадор нашавад, аз хона меравад. дар оила нофаҳмиҳо мешаваду ҷияни модар низ ба миён даромада мехоҳад писар ба деҳқон духтар хонадор шавад. модар якравӣ мекунад ва писар розӣ мешавад. баъди той келини нав ба домод писанд намеояд, чунки келин бо овози баланд дар хоб хӯрок мекашид. муносибатҳои келин мардона ва дағалона буд. писар ба ғазаб омада ана келини ёфтагиятон мисли гову барзагов хоб мекунаду муносибати хуб надорад гуфта фармон медиҳад то келин аз хона равад. то наравад ба хона бар намегардад. писар ба хондан меравад. келин гирьякунон ба ғазаб омада доду фиғонро мебардорад. хуштоманд тасмим гирифт то келинро тарбия кунаду муносибатҳои бонуванаро ба ӯ омӯзонад. келин розӣ намешавад. хуштоманд мегӯяд агар ӯ рафтори гуфтори занонаро ёд нагирад, пас ба хонаи модараш равад. дар андак муддат келин розӣ мешаваду машқ мегузаронад. ду келини калонӣ омада ба ҳоли ӯ механданд. арӯси нав ба ғазаб омада бо афзунҳояш доду ҷангро мебардорад. баъди чанд муддат хабари омадани писарро фаҳмида хуштоманд ба орову торо додани келин шурӯъ мекунад. писар омада занашро дар хона намебинад. модар мегӯяд ки келин ба хонаи модараш рафтааст. писар хеле хурсанд мешавад. баъди чанд муддат як духтари зебо, хушқаду қомат барои ҳавлӣ мебарояд. писар аз дидани духтар хушнуд мегардад, ба ӯ дил мебандад. ҳатто мегӯяд ки ин духтари абрӯкамон дар куҷо буд. Az
دختری عادی حسن و جمال اونقدر هم ندارد. این که نبینید با شما باید نگاه پس را با خود اسیر و مبتلا ببینید. رحمت سرکار. дар саҳна чанд муддат арӯси нав ҳам нақши меҳриро яъне келини дағалро иҷро мекунаду ҳам нақши нисо духтари боғбонро то он фурсате ки шавҳараш меҳри будани вайро нафаҳмад. Акнун писар тасмим мегирад то аз хондан ба хона тезтар баргардад то духтари абрӯкамони зеборо бинад. Сир фош мешаваду афсунҳояш меҳри будани нисоро ба писар мегӯяд. Писар ба ғазаб меояду доду фарёдро мебардорад. Келин низ ба ғазаб омада ҷангу ҷанҷол ва муносибатҳои пештараи дағалонашро мекунад. дар ҳавли нофаҳмиву низо ба амал меояд. Келин эътироз намуда гуфт ки агар вай писанд набошад ба хонаи модараш меравад. Писар ба ҳамсараш яъне меҳри фармон медиҳад то ҳеҷ куҷо наравад. дар охир ҳама ба муросо меоянд. меҳри низ ба шавҳараш писанд меояду тасмим мегиранд то охир якҷоя бошанд ва якдигарро дӯст медоранд. намоишнома аз рӯи асари Нурулло Аббосхон дар саркоргардони театри Камоли Хуҷанди Соҳроб Шехов бо жанри масҳакаи миллӣ рӯи саҳна гузошта шуд. дар намоишномаи Келини ҷойдорӣ 7 нафар ҳунармандони театр нақш офариданд. ин намоиш ҳоло фақат омода аст ва азбаски аз сабаби пандемия ҳоло иҷозат нест ки мо ба толор тамошобинро ворид созем. барои ҳамин аҳли ҳунармандони театр фақат омода карда истодаанд намоишномаҳои навбанавро ва вақте ки ин беморӣ камтар дур шаваду иҷозат шавад мо ба тариқи фосилавӣ албатта пешкаши тамошобинон мегардонем. намоишномаи Келини ҷойдорӣ 1 соату 15 дақиқаро дар бар мегирад. кормандони театри мазкур боз як намоишномаи баччагона бо номи Ангуштарини сеҳрнокро омода намуда истоданд. то охири моҳи декабр омода хоҳад шуд. гузошти Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.